дар театри вилоятии мусиқии масакавӣ ба номи Ато Муҳаммаҷонови шаҳри Бохтар бахшида ба рӯзи кормандони мақомоти судӣ чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. чорабинии мазкурро муовини раиси вилоят Хатрон ҳусни ифтитоҳ бахшида, аҳли Толор ва тамоми кормандони мақомоти судиро ба рӯзи иди касбияшон шодбош гуфт. зикр гардид ки истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои ташаккули фаъолияти доманадори мақомоти судӣ дар кишвар аз ҷумла дар вилоят Хатлон заминаи мусоид фароҳам намуд. дар ин давра барои таҳкиму такомули мақомоти судӣ якчанд барномаи ислоҳоти судиву ҳуқуқӣ қабулу татбиқ шудааст. онҳо барои пешрафти соҳа баланд бардоштани мақоми суд дар ҷамъият, таъмини шароити мусоид барои баррасӣ ва ҳалли одилонаи парвандаҳои судӣ, ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳои қонунии шаҳрвандон, ташкилоту муассисаҳо ва дар маҷмӯъ ҷиҳати ба амал баровардани адолати судӣ нақши босазо дорад. ҳамзамон раиси суди вилоят Хатлон қайд намуд ки суд дар низоми мақомоти ҳокимияти давлатӣ шохаи мустақили ҳокимият эътироф карда шудааст ки он аз ҷониби судяҳо ва номи давлат амалӣ гардида адолати судиро аз рӯи парвандаҳои ҷиноятӣ, маданӣ, оилавӣ, ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ва баҳсҳо вобаста ба мутобиқати меъёрҳои санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ба Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ба амал мебарорад. дар анҷоми чорабинӣ як қатор кормандоне ки аз худ фаъолияти назаррас нишон доданд бо ифтихорномаю сипоснома қадрдонӣ шуданд. ҳамчунин гурӯҳе аз собиқадорон дар ин рӯз бо мукофотҳои пулӣ сарфароз гардиданд.